сентябр дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Шаҳринав асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Шаҳринав ҳамчунин боғи фарҳангӣ фароғатии шоҳи Исмоили Сомониро мавриди истифода қарор доданд. иншооти мазкур аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии ноҳияи Шаҳринав дар якҷоягӣ бо соҳибкорону шахсони саховатпеша дар масоҳати умумии 198 гектар бунёд шудааст. Тадбири мазкур яке аз бандҳои нақшаи корӣ бахшида ба 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. корҳои сохтмонӣ ҳанӯз аввали соли равон оғоз гардида дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланд ба итмом расонида шуд. Дар боғи фарҳангӣ фароғатӣ тамоми маҳсулоти сохтмонӣ сирф ватанӣ буда корҳои бунёдгарӣ аз ҷониби сохтмончиёни маҳаллӣ иҷро гардидааст. Дар ҳамин ҷо сарвари давлат ҳамчунин аз пайкараи тозабунёди асосгузори аввалин давлати тоҷикон шоҳ Исмоили Сомонӣ пардабардорӣ намуданд.
иттилоъ дода шуд ки пайкараи шоҳ исмоили сомонӣ бо дар назардошти зербиноаш 5 метрро ташкил дода он аз ҷониби рассом ҳайкалтарош Сафарбек Қосимов таҳия шудааст. қомат афрохтани муҷассамаи бунёдгузори давлати тоҷикон шоҳ исмоили сомонӣ дар маркази боғ ба ҳусни ин макони фароғатӣ зебогӣ дигар зам намуда шаҳодати ҳифзу нигоҳдории арзишҳои миллӣ ва эҳтиром ба гузаштагон аст. зимни шиносоии пешвои муаззами миллат ба корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода ифтитоҳи боғи мазкурро дар маркази ноҳия ҷиҳати рушд ва густариши соҳаи фарҳанг некунназар аст маънӣ дод намуданд. таъкид карда шуд ки боғи исмоили сомонӣ дар ноҳияи Шаҳринав яке аз маконҳои асосии баргузории ҷашну чорабиниҳои давлатию миллӣ ба ҳисоб рафта ҳамчунин барои истироҳату фароғати сокинон имкониятҳои мусоид фароҳам гардидааст. имрӯз бо қудуми ҷаноби олӣ ба ноҳияи Шаҳринав симои худро дигар намуд, аз ҷумла ифтитоҳи майдони парчами давлатӣ дар ноҳия, ифтитоҳи боғи ба номи шоҳ Исмоили Сомонӣ ва якчанд иншоотҳо аз ҷумла корхонаҳои истеҳсолӣ низ ба истифода дода шуданд ва бо дастгириҳои бевоситаи ҷаноби олӣ мо китобхонони ноҳия соҳиби китобҳои тоза нашр гардидем ки аз ҷониби пешвои миллат ба китобхонаҳои тамоми ноҳия дастрас гардид. 7 адад аттраксион барои бозии кӯдакон, беш аз 40 нишастгоҳҳо дар дохили боғ барои истироҳату фароғати бошандагони ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. ба масъалаи кабудизор кардани иншооти тозабунёд таваҷҷӯҳи бештар зоҳир гардида зиёда аз 10,000 метри мураббаъ бо гулу дарахтони ороишию сояфкан оро дода шудааст ки ба ҳусни гулгашти мазкур таровати тоза зам менамояд. бо назардошти талаботи меъёрию шаҳрсозӣ тамоми роҳраву гузаргоҳҳои дохилу атрофи боғи исмоили сомонӣ сафалакпӯш гардида ҳамзамон чароғон карда шудааст ки ҳангоми сайру гашти шабона мусоид мебошад. имрӯз аз ташрифи ҷаноби олӣ симои ноҳияи Шаҳринав куллан тағйир ёфт. ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд иншоотҳои навъашон гуногун чӣ фарҳангӣ чӣ соҳаи маорифу тандурустӣ авҷ гирифта истодааст. худ шоҳиди он ҳастем ки имрӯз мо ба шарофати пешвои муаззами миллат боғи фарҳангӣ фароғатӣ шоҳ Исмоили Сомонӣ кушода шуд. боғе ки мо қарор дорем солҳои зиёд ба як гӯшаи фаромӯш рафта буд ва имрӯз бо ташаббуси заҳмати беҳамтаи пешвои муаззами миллат сохта ба истода додем. дар ҳамин росто президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва натиҷаи заҳмати чирадастони ноҳия дидан карда ба маҳорати волои бонувони ноҳия баҳои баланд доданд. сарвари давлат таъкид намуданд ки дар доираи эълони 3 солаи рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳунармандони мардумӣ бояд пурмасъулият бошанд ва дар ҳифзу эҳёи ҳунарҳои аҷдодӣ саҳми назар аст гузоранд. таъкид карданд ба маврид аст ки дар ноҳияи Шаҳринав то истиқболи сазовори ҷашни 30-уми солгарди истиқлолияти давлатӣ бунёди беш аз 434 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки то ба имрӯз аллакай 285 тои он мавриди истифода қарор дода шуда дар боқимонда иншоот корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад.